Як марду зан бо ҳам зиндагӣ мекарданд. Мардак ҳамаи кору бори хонаро мекард, аммо занак бошад, шишта дам мегирифт. Мардак гоҳ хона меруфт, гоҳо дегу табақ мешуст. Ҳамин хел як рӯз занак мебинад, ки мардак шишта телефонбозӣ дорад. Чӣ гап худаш, мардак? Чӣ гапа? Бо телефонбозӣ? Чо када? На кори хона кадагӣ, на хонаи руфтагӣ, на дегу табақат шуштагӣ. Пас дод ку ба ҳолаш мондагия. Чӣ гапай худаш? Ҳеҷ гап нестай, занак. Ҳамун либосота буд, шуштум, утӣ кардам, қоқ кардам, ҳавлиро руфтум, хонаро руфтум, ҷамъ гир кардам. Обо чӣ мефора? Наймони як паёми телефон тамошо кунем. Бо бозӣ мекарда. Ай ки ёд гирифтӣ? Э, гӯш ку, занак, ҳамаи корот кардагия. Ман мирам инем безанӣ даки инам хекадан гири, ман ай ту ҷудо мешам, фаҳмидести? Ма дар хали занак дар кор нестам, фаҳмидести? Не, ту фаҳмидести мара? Не, нафаҳмидам. Хай. Ҷиддитар бифаҳмон. Ма ба тура ягон лохам? Не, ҳамеша бугӯ, ма ба тура ягон лохум? Ма дар пешоним занкалон навистага? Бин, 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 навистага занкалон. Не, бо чӣ ягане гап мезанӣ? Ҳамаи корота кардестам, бо омада дар сари ма додувой кардести. Не, ту агар мара чумо хиёл карда бошӣ, ман чумо нестам, пешакӣ бугӯ. Ма ҳолиам барвақтай ҷудо бишем. Ай. Чо кадай? Ҳавли мусор дар ҷош мондагӣ, инами қадар. Кӣ мерува ура? Э, додувой нака, калони хона кияй? Конечно, кияй? Ман. Манам калони хона. Маям. Маям. Маям калони. Э, ҳозир мезанам. Та маям калони хона, маям, точка, всё. Калони хона ки бидай? Шумо, марда. Анамихе калони хона маям. Так что ҳозир ман ин ҷоруба мегирам, кае ки буфорама, хонаҳоро мерувум, кае ки буфорама, ҳавлиҳоро мерувум, фаҳмидӣ? Та мада нагӯ, ки кай ма бихезам, ки чикор кунам, фаҳмидӣ? Ба гуфти худам мекунам. Калони хона кияй? Ма, тамом. Ҳозир ман мерам, ба ихтиёри худам хонаро мерувум. Так что мада нагӯ, ки ман айта тарсидим, рафта кардестам, фаҳмидӣ? Э, калони хона. Ҳа. Ҳамун сурои хона пур шида, ҳамура парто. Ман худам медонам, мара ёд нате. Баъди ҳамун руфтан ман худам сура мегирифтум, мебурдум, мепартум. Салом алайкум, тамошобинони гиромӣ! Чӣ хеле ки медонед, ширкати як x спонсори видеоҳои мо мебошад. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо дар вақти регистрация дар ҷои промокод нека ба ҳарфҳои англисӣ нависед, ба шумо 5000 рубл бонус метиҳанд барои депозити аввал кардан. Ссылка ҳои дар кори дар зери комментария закрепить шидагиа. Ва мегузарем ба қисмати дигари, ба қисмате ки мо конкурс гузарондастем дар канали СМ Шарипов. Ҳама касан ману ва Шукруллои аҷояшда, мисол, се нафар конкурс гузарондастем. Билет 590 рубла. Ба 590 рубл шумо шанс дорем, ки соҳиби сечка шавед, ё ин ки седан ҷои сеюм, ё ин ки Ланос Дею. Мондагишда ҳама квадрокоптер, камера ва чизае, телефонҳои А50 минимум мешава. Мо фикр дорем, ки мисол бо приз добавить кунем, барои призо камтар зиёд шаванд гуфта. Пага насиб бошад, дар канали СМ Шарипов ё ин ки пагаи дига полностью призоро нишон метиҳем. Айсечка сар мекунем, албатта шумо мебинем. Бисёриҳо приз дестан, кани чува призотон нишон наметиҳем. В общем, бародари азиз, мо нишон метиҳем призора. Маълумоти бештар дар канали СМ Шарипов мешавад. Дуроен, мисол, кадоме агар хоҳа бахтша бисанҷа, марҳамат, дуроен, билет бихарен, ҳама 100% мешавад тугрия. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед, хайр.